дар таваллудхонаи рақами 3 душанбе чоргоник таваллуд шудааст. 2 писар ва 2 духтар. вазъи саломатии кӯдакон мӯътадил аст, вале онҳо дар шуъбаи эҳё таҳти назорати мутахассисон қарор доранд. падари кӯдакон Далир Файзуллоев мегӯяд хеле хушҳол аст. чорта ҳар чорша намедонам чӣ хеле нигоҳ кунам. ай хирсанди ман вай врач гап десе қатима ман вая вообще тамом ҳушум давай нест ҳушум да кӯдаком. Иждеюм маленький сеюм духтаро маленький чорум. Далир сокини шаҳри Бохтар, вале дар пойтахт иҷоранишин аст. оилаи ҷавон то ҳол соҳиби писарчае буд ки 3.5 сол дорад. тавлиди сегонику чоргоник дар кишвар ҳодисаи камназир аст, вале пештар низ ҷой доштааст. тоҷикистон аз ҷиҳати афзоиши аҳолӣ ҷойи аввалро дар минтақа касб кардааст. ҳамасола аҳолии кишвар 2.2% ё худ 200,000 зиёд мешавад.